همه بابی مرگانه بگو روزی شما فهمیدی وای هم خدمتی ما یا خیلی جنگ فاشیستی ده یا جایی خدمت کردگیم نخواد اگر روی خاطری همه هم خدمتی را نبینم نکی گپ دست چوده بود خانه شما پینا خانه شما مرحمت شما آدمی کلونید نه این همه خانه مرگان میگن هم یراقی ما مرگان جان او مرگان جان خانه مرگانت هست مرگان هم یراقی ما السلام بابی مرگان بابی خالدار باید بگه که سکت نخویم السلام علیکم هم یراق خفا نشای بچه ما کم کم شتناق ندانم هم یراق چه خیلی نه السلام علیکم سلامتی ها خوبه یا خیلی بیا در پوش مگامبو جان در پوش بیایی این چه خیلی شید که با مرا یاد کردنه یکی هم ترشید بی خانم дӯстони азиз шахсоне мехоҳанд ки аз москва ва московская област ва санкт петербург ба тоҷикистон бора мекунанд марҳамат мо ба шумо тавсия медиҳем компания акаи бахтиёр ва абдуҷаббор ин бародаро таҷрибаи кории 10-сола доранд борҳои шуморо бо кафолат бурда мерасонанд марҳамат истифода баред аз хизматрасонӣ аз номи канали бобои холдорбои гап занед боз барои шумо арзон мекунад. ин дӯстони азиз боз ногуфта намонад такси границам ҳастай одами боваринокай ака исматулло ҷонай марҳамат кардин рақамошонда занг бизанед аз номи канали мо соқ саломат ба хости худо бурда меёратонад марҳамат кард занг занед кампир ин меҳмони тиёр биар шона ягон нуни гарм биёр чои талх биёр мурбои оличагӣ биёр бешуҳа бачамай мешносум ай майда ҳакишами хеле биёр чахун мугамбоҷон биё дар қадамош ҷонум бачаре ай нағз бачам саз миши ахи дия ҷадамади тартибу интизомат дика ҷои исусунест давай кора сарка холдорбоиҷон мерганҷон лаббайҷон тағар гапа гап занам ко тағараша ҳами шаф намекунем париам бо шафтали мегӯям қандотузад бачаи ма беҳад ҳами телаи бача шидагеда телаи бача трактор дорад трактор ҳар рӯзе 5 гектар 6 гектар замин ҷуфт мекунад ки пулу мол ҳама чи молаҳол ҳама чи дорем анако ҳама духтарта омадагем духтарта бобӣ лабай гуфтам ки як духтар ман ба чӣ гап занам бобӣ гуфтам ки як духтар дорем 13 та шука дар ялоз дорем к сожалению ай тақдируш анку ҳамину ку медонӣ бачам медонӣ ки ай 13 шум биромадига ба чӯ ту ҳамин духтара гирифтанӣ бобиҷон охи таҷрибаи хуб дора барои таҷрибаш рост мегӯям қандош бизан ана мардак қандота бизан таҷрибаи хуб ман мирам мегирам чӯ хоям мегирам нахоям мена ҳамин духтари моро мегирам ман мегирам ғарзаи ҳеҷ кара намегирам до пора дар я моза андахтае ки ҳамин духтари шумара ман мегирам мегӯм яке мабодо ки баъд духтари хуморо ё бибиранд дар хонашон ғам битиянд мохи астағфирулла бигӯям ғам медодагира ғам метум ҳамин се вақт авқот метенша як хону ки болои сирш нечака метенша сири ҳар моҳ як кирта мекунед дута курта вое чӯ охи дини ниёмадани вое барои чӣ охи охи мо ҳамун духтара дину шӯ додем ҳайвоя ана мерганҷон я тавсияи хоб диyak бачаи ма зех шуда зех шуд бачама я тавсияи хоб диyak холдорбойҷон ма ҳамин қи мегӯм ки хай ку як ҳафта пас як биёем як гафи мезои бебӣ ака духтара шудеди бирафт чӣ дагӣ як ҳафта пас дигар ман барои чӣ биёем хай яке ишам гашта миёраша